Дахтаракои хушрӯ, ина айрӯи гуфтаи апайнос, ина қолаба баровардам. Ина дахтаракои хушрӯ 1 сантиметрӣ ба ручка хат кашидам. Инами ҷои чӯш нақта мондам, ки ҳамиҷада сӯзан анҷа мемонӣ, лапкара то дода буйсаш мерай. Ҳамаш нақта мондагиам дахтаракои хушрӯ. Хушрӯ аз таракш мондамаш варатника. Ҳози бари болоро намедӯзем дахтаракои хушрӯ. Аввал бари поина медӯзем дахтаракоҳо, мебаремо ва камкамаки чӣ менем мебаремшу. Баъд тарафи ростана гардонда клейка мечаспонем дахтаракои хушрӯ. Рост ба рӯи ручкам вай кардам, духтам. Ягон каҷклебӣ накунед дахтаракои хушрӯ. Инами хел сӯйтиша брида мепартоем дахтаро. Назоити материалона брида мепартоем. Хушрӯ бридем ки партофтаем, инами хел дарза намебарем, эҳтиёт мекунем қариби дарза. Анами хел қатӣ мебарем дахтаракои хушрӯ. Инами дарза эҳтиёт кунед ки набарем. Метавонед ки инами кунҷакора брида партоем. Иҷоша ин хеле кунем дахтаро. Инами хел мебарем. Дарзае ки набарем, эҳтиёт кунед. Ина дахтаракои хушрӯ, ина ай тараф духтам, бридем ина сини ростанагӣ гардонда клейка кардам, мустаҳкамаш кардам. Ин ристай дахтаракои хушрӯ. Ана барои дарзмо мустаҳками хушрӯ шава, ҳами бари поёна ҳози ҳама хел строчка меремо. Баъд да қади киртамон камакак дублерин мечаспонемо. Баъд ира ҳози чӣ хел мечаспонем бо ба шумо нишон медиҳем. Дахтаракои хушрӯ, як бори дигар инамон қада диққат кардам, дар мобайни росташ дублерин часпондам, ки барои материал ҳарса нарава. Дахтаракои хушрӯ инамира мемонем. Инами пешака дар рӯи ҳамин мемонем. Барои ки пешак меяд ки исну усна рафта боша, ҳатман як бори дигар гарлавинара сантиметр мекунем дахтаракои хушрӯ. 10 инамҷа 10 гирифтагӣ бидем. Инамҷа 10 отметка мемонем. Анамиҷа 10 отметка мемонем. Анамира дар рӯи ин монда дахтаракои хушрӯ ҳама хел чӣ хеле ки пешак кокеткара ҳамаи варатника тайёр кардем. Анами хел мебарем дахтаракои хушрӯ. Мекашем охӣ. Ина як бори дигар бо хушрӯвак мекунем. Ана ҳози ҳама хел мебарем дахтаракои хушрӯ. Дахтаракои хушрӯ сини чапанагиша. Ина аҳамият бидем дахтаракои хушрӯ сини чапанагиша. Сини ростанагиш нест дахтаракои хушрӯ. Анами хел монда пешака ай тарафи ира тарафи чапанагиш. Барои ки ин хел тов мехӯрад, сини чапанагиша дар берун мемонем дахтаракои хушрӯ. Анами хел дар рӯи инами материалмон монда. Анами хел дахтаракои хушрӯ. Анами хел булавки чинда дахтарако булавки чинда вай мекунем. Анами хел строчка мерем дахтарако. Анами хел строчка мерем. Хушрӯ духтемаш вай мекунем дахтарако. Камкамаки мебарем. Эҳтиёт мекунем ки дарза набарем. Дахтаракои хушрӯ. Инами мобайни хушрӯвак мебарем. Дахтарако бридем гардонда сини тарафи рост аввал анами хел уту карда дахтаракои хушрӯ. Баъд анами хел мегардонемаш дахтарако. Анами хел гардонда хушрӯвак уту карда ҳама хел боз строчка мерем. Ай сини берам. Дахтаракои хушрӯ. Ина айсинам строчка рафтам, айсинам барои дарзмо мустаҳками хушрӯвак шава. Иниҳе пешаки мо кокеткаи мо тайёр шуд дахтаро. Ина дахтаракои хушрӯ. Дахтаракои хушрӯ, ина варатники мо. Оли тайкаша назадам, оли пуштака начаспондам барои нишон додани шумо. Ина варатники мо дахтарако. Ана витичка рельефнира мекунем, медӯзем, баъд қада мечаспонем.